ассалому алайкум дӯстони азиз, ассалому алайкум ба кулли тамошобинони шабакаи мо Насим Теҷе. Ҳама каса хуш омадед ба шабакаи мо бародаро. Ва дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳоро пешкаши шумо мегардонем ва бо нархи арзон мебошад. Дар комментарӣ нависта будед, ҳатман пешкаши шумо мегардонем бародаро. ба касоне ки чӣ гуна мошин, хона, замин, квартира, чизе ки дар кор бошад, ҳатман дар таги комментарӣ нависед. мо дар навори оянда пешкаши шумо хоҳем кард. ва касе ки чизе фурӯшӣ дошта бошад, ҳатман дар ватсаи мо сурати маълумоташро роҳӣ кунед. мо дар навори оянда реклама мекунем. дастгириро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешрафти канали мо мебошад. як нуна лайк ва подписатсияро зер кунед. мо бошад наворо сар мекунем. ва дӯстон обязательно лайка зер кунед ва мо бошад видеоро сар мекунем. ва мегузарем ба якумин мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз, якумин мошини мо корандо мебошад. бисёр дар комментарӣ нависта буде бародарҷон, марҳамат, ин корандаҳо барои шумо мебошад. корандо соли бароишаш 2000 ва объём мотораш 2.4. сӯзишвори бардор дизел мебошад. коробка передачи механик ва дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархи мошини бардоро 35000 сомон. марҳамат, маълумоти пурашро аз соҳиби мошин пурсон шавед. ва мегузарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. дуюмин мошини мо бардоро корандо мебошад. соли бароишаш 2000 ва объём мотори 2.9. коробка передачи механик ва сӯзишвори дизел мебошад. дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. нархи мошин 36000 сомон. ва мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. марҳамат, номерҳои телефони соҳибаш дар рӯи экран гузошта шудад. ҳатман занг бизанед, маълумоти пурашро аз соҳиби мошин пурсон шавед. мегузарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. бародарони азиз, сеюмин мошини мо Opel Sedan мебошад. Opel Astra F. соли бароишаш 1993 ва сӯзишвориш бензин газ қатъ меравад. коробка передачи механик ва дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. нархи мошин бародарони азиз 22000 сомон. ва мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. муомила ҳам дорад бародаро. марҳамат, маълумоти пурашро аз соҳиби мошин пурсон шавед. ҳатман бародарон обязательно лайк ва подписатро зер кунед. мо боша чорумин мошинро идома медиҳем. чорумин мошини мо бародаро Opel Duty Opel Astra B мебошад ки соли бароишаш 1997, объём мотораш 1.6 мебошад ва коробка передачи механик дар кузофи Sedan қарор дорад. сӯзишвориш бензин газ қатъ мебошад ва дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. нархи мошин 22000 сомон. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин. марҳамат, маълумоти пурашро аз соҳибаш пурсон шавед. ва мегузарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Toyota Mark D. соли бароишаш 1997, объём мотори 2.5 ва сӯзишвориш бензин газ қатъ меравад. коробка передачи автомат дар ноҳияи Ҷиргатол қарор дорад. нархи мошин 28000 сомон. ва дӯстон, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. марҳамат, ба номерҳои рӯи экран буда занг занед. маълумоти пурашро метавонед аз соҳиби мошин пурсон шавед. мегузарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. шашумин мошини бародаро Lexus IS мебошад ки соли бароишаш 2007, объём мотори 2.5 мебошад ва коробка передачиш автомат. сӯзишвориш бародаро танҳо бензин қатъ меравад ва дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархи мошин бошад 82500 сомон. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. марҳамат, метавонед маълумоти пурашро аз соҳиби мошин пурсон шавед. ва дӯстон, шумо дар комментария чизе ки нависта будед, мо гапи шумо дар замин намонда, гапи подписчикҳо дар замин намонда, мо ҳар рӯза гапи шуморо гирифта бародаро дар замин намонда видеои нав ба навро ва чӣ гунае ки мошин дар комментария менависед, мо пешкаши шумо мегардонем. ва аз шумо бародаро як дастгирӣ ба мо мерасад ки фақат лайк, подписатро аз хотир набароед. дастгирии шумо пешрафти канали мо мебошад. то ин ки дастгириро фаромӯш накунед, то ин ки аз видеои нави мо ҳар рӯза бохабар бошед. ва бародаро лайка ки монда бошед, мегузарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ Mercedes Benz ки соли бароишаш 1996, объём мотораш 1.8 мебошад ки коробка передачиш механик ва сӯзишвориш бародар бензин газ қатъ мебошад. дар
шаҳри Бохтар, Қурғонтепа қарор дорад. Нархи мошин 48000 сомон. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. марҳамат метавонед номерҳои соҳибаш дар рӯи экран гузошта шудааст. маълумоти пуррашро аз соҳиби мошин пурсон шавед. ва мегузарем ба ҳаштумин мошини фурӯшии бародаро. дастгириро фаромӯш накунед. ҳаштумин мошини мо Toyota Camry бародаро, соли барӯшаш 2013 ва объём мотораш 2.5 мебошад. сӯзишвори гибрид мебошад ки бародаро коробка пиёдашиш автомат дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархи мошин 160000 сомон ва муомила ҳам дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. марҳамат номерҳои соҳиби мошин дар рӯи экран гузошта шудааст. занг бизанед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин пурсон шавед. ва дӯстон мегузарем ба нуҳумин мошини фурӯшӣ. нуҳумин мошини мо бародаро Opel Astra F Sedan. Opel Sedan ки соли барӯшаш 1993, объём мотори 1.6 ва сӯзишвори бензин газ қатъи меравад. коробка пиёдашиш механик ва дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархи мошин 20000 сомон. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. марҳамат метавонед маълумоти пуррашро аз соҳибаш пурсон шавед. дӯстон мегузарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. BMW 5 Series бародаро ки соли бароишаш 2001, объём мотораш 2.5 мебошад ки сӯзишвориш танҳо бензин қатъи меравад. коробка пиёдашиш механик ва дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархи мошин 48000 сомон ва дӯстон метавонед маълумоти пуррашро аз соҳибаш пурсон шавед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ва мегузарем ба 11-умин мошини фурӯшӣ. дӯстон Toyota Corolla Verso соли бароишаш 2007, объём мотораш 2.2 мебошад ва сӯзишвориш дизел. коробка пиёдашиш механик дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархи мошин 65000 сомон ва мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бародаро. марҳамат метавонед маълумоти пурраро аз соҳиби мошин пурсон шавед. номерои соҳибаш дар рӯи экран гузошта шуда, занг бизанед ва муомила кунед. грузовой самосвол Mercedes-Benz бародаро мебошад ки соли барӯшаш 1998 ва дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш бошад 85000 сомон ва дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. марҳамат маълумоти пуррашро аз соҳиби мошин пурсон шавед. ва мегузарем ба 13-умин мошини фурӯшии бародаро. Mercedes-Benz 201 соли барӯшаш 1990 ва объём мотораш 1.8, сӯзишвориш бензин газ қатъи меравад. коробка пиёдашиш механик ва дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархи мошин 20000 сомон. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бародаро. ҳатман маълумоти пурраро аз соҳиби мошин пурсон шавед. мегузарем ба 14-ум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi соли бароишаш 1995, объём мотораш 1.6, сӯзишвориш бензин газ қатъи мебошад бародаро. коробка пиёдашиш механик ва дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа қарор дорад. нархи мошин 16500 сомон. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. марҳамат метавонед маълумоти пуррашро аз соҳиби мошин пурсон шавед. ва мегузарем ба 15-ум мошини фурӯшӣ. Hyundai Sonata бародаро соли бароишаш 2010, объём мотораш 2 мебошад ки сӯзишвориш танҳо бензин қатъи меравад. коробка пиёдашиш автомат ва дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархи мошин 85000 сомон. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. марҳамат метавонед маълумоти пуррашро аз соҳиби мошин пурсон шавед. мегузарем ба 16-ум мошини фурӯшӣ.
Хондай Sonata дар соли барошаш 2014 объём моториш 2.4 ва сӯзишвориш танҳо бензин қатъӣ мебошад. Коробка педачи автомат ва дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархи мошин 109 000 сомон. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Марҳамат, маълумоти пурашро аз соҳиби мошин пурсон шавед. номерҳои соҳиби мошин дар рӯи экранҳои шумо гузошта шуда. занг бизанед, маълумоти пурашро аз худаш пурсон шавед. ва дӯстони азиз, навори мо дар ҳамин ҷо ба охир расид. дастгирӣ кунед, лайк ва подписатсияро аз хотир набаред. дӯстон, подписатсия кунед ва зангулаи каналро дар васеб монед, ки то ки мо видео партем ҳар рӯза якум шуда тамошо кунед. дастгириро фаромӯш накунед. дар комментария чӣ намуд мошин дар кор бошад ҳатман нависед. мо бошад пешкаши шумо мегардонем. дӯстон, хайр то видеоҳои оянда. худованд нигаҳбонатон бошад.